як рӯз муаллима вақте вориди синфхона мешавад ва мехоҳад ки фикру ақидаи кӯдакҳоро оиди пул бипурсад. ва вақте муаллима ба саволдиҳӣ шурӯъ мекунад: кани бачаҳо, вақте ки шумо соҳиби пул, соҳиби молу мулк мешавед, аввалин шуда чиро мехаред? хайр, кӯдакон ҳар кас фикру ақидаи хешро ба муаллима баён мекунад. яке мегӯяд мошин, яке хона, яке ҳама ҳар чизе ки дилаш мехост ана ҳамонро ба муаллима пешниҳод мекунад. вақте ки муаллима аз фикри ҳамаро мепурсад ва мебинад ки дар охири синфхона як кӯдаке бо сари хам, албатта бо таби нохуш дар кунҷи синф нишастааст ва мехоҳад ки фикри он кӯдакро оиди пул бипурсад. вақте ки пеши назди он кӯдак меравад ва мепурсад ки бачаҷон, чаро ҳама ҳамсабақонат фаъол ҳастанд, ту фаъол нестӣ? Кани ҷавоб деҳ ки вақте ки ту соҳиби молу мулк мешавӣ, аввалин шуда чиро мехарӣ? ва кӯдак бо овози ларзон, бо чашмони гирён мегӯяд: муаллимаҷон, вақте ман соҳиби молу мулк мешавам, ай худованд, аввалин шуда падару модарро мехарам. ҳамин хотири падару модаратонро дӯст бидоред, ба қалби баён расед.